دیدش شکرانه Чи дигама нома бугу мама медонама кием чи диганом тагирм медонам да борае кияй хостума амига помара сонум тай дилим хостум алама брорум бинолумай тақдирим чи дигам ондайма да битит ғайри қағам чанд солай ба хости хити сер намеши олиям чи ба ты намефами бовар надори дӯст медорум ти ҳам касалам ҳам табибум ти ҳам дорум ай кӯдаки як ҷоямо хандида бозӣ карда ай кӯдаки як ҷоямо хандида шодӣ карда ай кӯдаки як ҷоямо када орзу ҳавас мегуфтем мо якдигара ҳаргиз наметемай даст аё чирин чи ай ғам намедонем мо китоби бевафои ҷудоира намехонем мо ма ба дили пир мегуфтум ки пока ишқи мо ошиқи ширин будай мегуфтум дилу ма ишқмон чи хе дили чит мара партои ту байни ғам чи хе дили чит тарки макини те ёдам фаромӯш кади гапоера ки мегуфти қатитум фаромӯш кади рӯзоера ки мегуфти надидум мехом тезтара калом бишем оила барпо кунем хонаи бахт зиндагӣ да хидмона ҷо кунем ты мада як духтарча бутема ты да шербача ты ама дунёи ма будишиди мада аҷал кай бо мисли пешина орзу кунам ҳавас кунам кай ту бас мекунӣ ки бас ки гуфтана бас кунам кай бо мисли пешина ма одаме мешам беғам неки оли намедонам ки ма куҷо бирам фаромӯш кунам намеша бар бигардонам намеша ёд накунам тама наметонам насӯзум намеша чӣ кори кардам ма намедонам ма мирам мефаҳмӣ ки ҷои қадам занам а ту ба ғам да байни раҳми ғамои ту да дили ман кадом рӯз мекушам а и корое мекунӣ заҳрай ма намедонӣ шарма касе боша чизе боша чӣ хеле боша набоша мезанӣ мериқатиш нигоҳ намекунӣ ҷоша фикри ира надорӣ оянда чӣ мешида боша море ки печидай мада ту да мепечида боша шабу рӯзора дорум худора чизе дидум бини асалат заҳрича ва асалам биди оли заҳр чӣ ба мети мада азобе ки мада намефора чӣ ба борон ай осмоне ай чашми ма мебора чӣ ба тоқа ма месӯзум та азоб